Aldarash Show. Mana gӯш кӯ. Медония? Якумш газай, мобайлиш тормоз, сеюмгиш чай? Муфт. Фаҳмидия? Муфт. Яъне ки муфт ҳам меҷиқӣ, якум скорост ҳам мезанию, ҳай мекунӣ майда. Медония? Мара гӯш кӯ акӯ. Ҳамин рӯз охирон рӯзи экзамена. Агар ҳамин рӯз хушрӯ ҳай кадӣ, ҳамин рӯз хушрӯ агар мара ҳамин қонеъ кадӣ, правата мегирӣ. Агар ки безеб ҳай кадӣ, нарушение кадӣ, мефорум дафт мекунем, мерай соли дига меои. Фаҳмидӣ мара? Фаҳмидӣ мара? Фаҳмидам. Тамом. Фаҳмидам али. Якумгиш чай? Газ. Газ. Дуюмгиш чай? Тормоз. Тормоз. Сеюмгиш чай? Муфт. Муфт. Офарин, офарин. Айна хеле шида ёд гирифтай. Анаку муфта меҷиқем. Анамхе. Якумда мезанем. Анамхе. Якумда мезанем. Якумда. Анамхе. Майда ай кадем рафтем ҳа. Анамхе. شو دیوونه که پشوانی گرم نکنه نوخی چیکو کدی؟ هولی نه هولی تو میدونی که 20 میلیون داشته باشی هیکلی تا 10 تا پیش خود زدی ها؟ Ай, устод. Ба чанда пешход бизани программета? Aldarash Show.